дар кӯхи фарҳанги шаҳри Исфара фестивали 100 ранги чакан баргузор гардид. қаблан аз оғози фестивал иштирокдорон аз намоишгоҳи ҳунарҳои чакандозӣ, сӯзандозӣ, ки аз ҷониби ҳунармандон ва косибони шаҳр ташкил гардида буд, дидан намуданд. сипас муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоиён чорабиниро ифтитоҳ намуда, мақсади асосии баргузории фестивалро баландбардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, қадру манзилати либоси миллӣ, сурату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандозӣ, сӯзанидозиву гулдозӣ, порадозӣ, инчунин муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ маънӣ дод намуд. дар фестивал таъкид гардид, ки мояи хурсандист, ки баъд аз бароихати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил гардидани оши палав ва ҷашни Наврӯз, ин навъи суннати гулдозии тоҷикӣ низ аз ҷониби идораи илму фарҳанги созмони милали муттаҳид ЮНЕСКО ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид карда шуд. фестивали шаҳрӣ аз бахшҳои гуногун, аз ҷумла намоиши либосҳои қадимаи чакан, либосҳои кӯдакона, либосҳои рӯзмарра, либосҳои маросимӣ ва идона, либосҳои расмӣ ва навъҳои гуногуни сӯзандозӣ иборат буда, аз ҷониби занону бонувон ва ҳунармандон пешниҳод карда шуд. санъати гулдозӣ дар арсаи бостоншиносон, файласуфон, адибон, санъатшиносон ва кулли соҳаҳои илм инъикоси худро ёфтааст. бозёфтҳои бостоншиносони минтақаҳои ориёинишин гувоҳӣ медиҳанд, ки мардуми тоҷик ва аҷдодони ӯ ба матоъҳои гуногун гулпартоӣ ва гулдозӣ менамуданд, ки он байни дигар халқиятҳои қадим маъруфу машҳур буд. мавриди зикр аст, ки давоми солҳои охир фестивали мазкур дар тамоми қаламрави кишвар доир гардида, баҳри дарёфт ва муаррифии ҳунармандон, чеварон ва тарроҳони соҳибкасб мусоидат менамояд. дар фестивал барномаи фарҳангии фароғатӣ бо суруду тарона ва рақсҳои дилнишин дар иҷрои ҳунармандон, ки ҳар яке ифодагари санъату ҳунари волои тоҷик ва нишонаи завқи баланди зебоипарастии миллати тоҷик буданд, пешкаши иштирокчиён гардонида шуд. дар фарҷоми чорабинӣ ғолибони бахшҳои он ва иштирокчиёни фаъол бо диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара сарфароз гардонида шуданд.